ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд. нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. инак дар барномаи мо тамошо кунед. дар ҷамоати деҳоти хурмӣ ба истиқболи 35-мин солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон корҳои ободониву созандагӣ вусъат меёбанд. зимни сафари корӣ ба ин ҷамоат раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо ҷараёни бунёди иншоот ва дигар масъалаҳои рушди деҳот шинос гардида дар назди масъулин вазифаҳои мушаххас гузошт. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти хурмӣ аз рафти корҳои сохтмонии дорухона ва мағозаи замонавии соҳибкор Қосимҷон Облоқулов шинос гардид. бо бунёди ин иншооти ҷашнии сокинони маҳаллӣ бо кори доимӣ ва музди меҳнат таъмин буда зиндагии хишро идома медиҳанд. зимни сафари кории раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар деҳаи Хуррамободи ҷамоати деҳоти хурмӣ коргоҳи хурди истеҳсоли биринҷро ифтитоҳ намуд. коргоҳи мазкур бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент ва соҳибкор Ҳусниддин Ғоибназаров сохта шудааст. гуфта шуд ки бо воситаи таҷҳизоти махсуси муосир нахуст шоли тоза карда пас он биринҷ истеҳсол карда мешавад ва коргоҳи нав метавонад дар як шабонарӯз беш аз 2 тонна шолиро тоза намуда биринҷ истеҳсол кунад. ҳамчунин дар идомаи сафари кории раиси шаҳри Панҷакент аз рафти тозакунии канал дар деҳаи Ҳавзак шинос гардида ҷиҳати тозаву озода намудани канал ва гирду атрофи он, рангубор кардани деворҳои манзилҳои истиқоматӣ, шудгори замин, омодагӣ ба кишти баҳорӣ, дарахтчинониву сабзгардонӣ, умуман ободонии деҳа дастурҳо дод. зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти хурмӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рафти корҳои сохтмонии майдончаи варзишии деҳаи Ҳавзак дида намуд. майдончаи варзишӣ аз ҷониби соҳибкор Маъруф Эрназаров сохта мешавад. зимни бозид раиси шаҳр таъкид намуд ки бунёди майдончаҳои варзишӣ барои рушди соҳаи варзиш, тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва саломатии ҷавонон нақши муҳим мебозад. барои чунин иқдоми нек ба соҳибкор изҳори сипос намуд. дар деҳаи Чуботи ҷамоати деҳоти хурмӣ аз ҷониби соҳибкор Тӯйчи Бобоҳоҷиев сартарошхонаи нав бунёд шудааст ки зимни сафари кории раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз фаъолият ва сатҳу сифати хизматрасонӣ инҷо дида намуд. барои фаъолияти минбаъда бароро камёбӣ таманно карда дастур дод то ба мардум бо сифати аъло хизмат расонида шавад. дар доираи сафари кории раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо фаъолону сокинони ҷамоати деҳоти хурмӣ мулоқоти озод анҷом дод ки дар он масъалаҳои мубрими рӯз мавриди баррасӣ қарор гирифта масъулин ҷиҳати фаъолияти соҳаҳои маорифу тандурустӣ, кишоварзӣ, бо фарҳангу бо маданият ба воя расидани насли нав, бедор кардани ҳисси ватандӯстии ҷавонон ва ислоҳи камбудиҳо вазифа гузор шуданд. ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент ба кишоварзону фаъолони ҷамоати деҳот барои истифодаи самараноки обу замин, иҷро ва риояи дурнамои кишти зироятҳои кишоварзӣ ва сарфакоронаву оқилона истифода бурдани қитъаҳои заминҳои назди ҳавлигӣ дастуру супоришҳо дод. роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ дастуру супоришҳои сарвари давлат ва вазифагузориҳои раиси вилояти Соғд Раҷаб Аҳмадзодаро дар амал татбиқ намуда чунин қишри ниёзмандро ҳамеша айёдат мекунад. ин навбат раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода сокинони ҷамоати деҳоти хурмӣ, маъюби гурӯҳи дуюм Муродилло Ибрагимов ва Маҷид Яқубовро айёдат кард. раиси шаҳри Панҷакент аз ҳолу зиндагиашон пурсон шуда ба онҳо аробачаи маъюбӣ, маводи хӯрока ва кӯмаки яквақтаинаи иҷтимоиро низ тӯҳфа кард. айёдатшудагон дар навбати худ ба раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода барои ғамхориҳои пайвастаи давлату ҳукумат, сарвари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Соғд Раҷаб Аҳмадзода изҳори миннатдорӣ намуданд. дар арафаи соли нави милодии 2026 раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо собиқадорони соҳаҳои гуногун мулоқот доир намуд.
бахшида ба соли нави мелодии 2026 раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо собиқадорони меҳнати соҳаҳои гуногун ва шахсони барӯйманди шаҳру деҳоти Панҷакент суҳбати озоду самимӣ барпо намуд. нахуст раиси шаҳр аз фаъолияти иҷтимоиву иқтисодии шаҳру деҳоти Панҷакент дар соли 2025 ва сафари пешвои муаззами миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти Суғд аз ҷумла шаҳри Панҷакент дар сатҳи олӣ пешвоз гирифтани роҳбари давлат ва дар доираи он ифтитоҳи иншоотҳои гуногуни иҷтимоии ҷашнӣ мулоқот бо фаъолони вилояти Суғд дар раванди 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ, хӯраму бунёдкорӣ, арҷгузорӣ ба арзишҳои миллӣ ҳарф зада таъкид намуд, ки соли сипаришуда ҳамчун соли бубарор ва хотирмон буд. таъкид гардид, ки соли гузашта ба шаҳри Панҷакент додани унвони баланди ифтихории шаҳри ҷаҳонии ҳунарҳои дастӣ барои сӯзани дӯзӣ ва баргузор намудани фестивали дар сатҳи баланди байналмилалии сӯзании Панҷакент яке аз дастовардҳои беҳтарини шаҳру деҳоти Панҷакент ба ҳисоб меравад. инчунин роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ аз фаъолияти соҳаҳои кишоварзӣ, иҷтимоиву иқтисодӣ, саноатӣ, маорифу тандурустӣ маълумоти муфассал дод. зикр намуд, ки соли гузашта зиёда аз 50 корхонаҳои саноатӣ фаъолият карда, дар назар аст соли ҷорӣ боз 2 коргоҳи нави ин соҳа мавриди истифода қарор гирифта садҳо сокинон бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гарданд. масоҳати замини шолӣ картошка дар 5 сол ба маротиб зиёд карда шуда, кишти картошка, шолӣ, бунёди буғҳои интенсивӣ, асалпарварӣ, токпарварӣ ва моҳипарварӣ низ дар шаҳру деҳоти Панҷакент рушд кардааст. ҳамзамон вобаста ба бунёди иншооти гуногуни иҷтимоӣ ҳаминро таъкид кардан мумкин аст, ки дар 5 соли охир даҳҳо манзилҳои баландошона, биноҳои гуногуни иҷтимоӣ, беморхонаву бунгоҳи тиббӣ, муассисаҳои томактабиву таълимӣ, коргоҳҳои гуногун, марказҳои савдову хизматрасонӣ бо тарҳу намои зебову миллӣ мавриди истифода қарор дода шуданд. ҳамзамон раиси шаҳр вобаста ба масъалаҳои таъмини аҳолӣ бо оби нӯшокиву полизӣ, харидорӣ ва таъмир намудани воситаҳои нақлиёт ва техникаҳои махсус тадбирҳои мушаххас андешида шуданд. ҳамзамон аз тарафи роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ як қатор чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ, таҷлили зодрӯзи адибони маъруф, шахсони барӯйманди сиёсиву иҷтимоӣ хотирмон ҷашн гирифта шуданд. дар таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру деҳоти Панҷакент 422 иншооти гуногун ба нақша гирифта шуда мавриди истифода қарор дода шуда буданд. пас аз 5 сол бахшида ба 35-мин солгарди истиқлолияти давлатӣ дар шаҳру деҳоти Панҷакент наздики 1000 иншооти гуногун сохта ба истифода дода шуд, ки ин аз ободониву сарсабзии диёри азизамон шаҳодат медиҳад. ҳамзамон раиси шаҳри Панҷакент аз собиқадорон даъват ба амал овард, ки дар таълиму тарбияи насли нав саҳми босазои худро гузошта бошанд. онҳоро ба роҳи дурусти зиндагӣ ҳидоят карда, дарси ватандӯстиву меҳанпарастиро омӯзонанд. раиси шаҳри Панҷакент таъкид намуд, ки ба гуфтаи сарвари давлат, агар мо хоҳем, ки давлати пешрафта, ватани обод ва зиндагии осуда дошта бошем, бояд кӯшиш кунем, ки фарзандонамон соҳиби саводу дониш ва касбу ҳунар шаванд. ҳар фарди ҷомеа бояд ба ифтихори ҷашнҳои муқаддас дар роҳи пешрафти давлату ҳукумат, ободии ватан саҳми шоиста гузошта, бо анҷоми амалҳои нек, созандагиву бунёдкорӣ ва рафтори шоиста фарҳангу тамаддуни бостонӣ ва асолати миллати тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ намоянд. иштирокчиёни мулоқот собиқадорони меҳнат дар навбати худ ба раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ташкили чунин мулоқоти самимиву хотирмон, аёдату ғамхориҳои ҳамешагии давлату ҳукумат изҳори сипос намуда, вобаста ба пешгирии қонуншиканиҳо дар маросимҳои тӯю азодорӣ, камхарҷ барпо намудани ин маъракаҳо, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллӣ, таърихиву фарҳангӣ таклифу пешниҳодҳо карданд. дар интиҳо ба собиқадорони меҳнат ва шахсони барӯйманди шаҳру деҳоти Панҷакент аз ҷониби раиси шаҳри Панҷакент тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. гузориши Муъиниса Тамулоева, Шоҳусайн Солеҳов. идомаи барнома. мулоқоти вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Парвиз Шодизода дар ҷамоатҳои деҳот идома ёфта, аз тарафи ӯ ба кӯдакони бемори беморхонаи сироятии шаҳри Панҷакент ва табақаҳои ниёзманд халтаҷои соли навӣ ва дигар тӯҳфаҳо
тақдим карда шуд. дар арафаи соли нави милодӣ 2026 бо ташаббус ва иқдоми некбинонаи Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент дар пайравӣ бо иқдомҳои ғамхоранаи пешвои миллат раиси муаззами ҳизби халқи демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба 30 нафар кӯдаконе ки дар беморхонаи сироятии шаҳри Панҷакент табобат мегирифтанд тӯҳфаи солинавӣ тақдим карда шуд. дар чорабини мазкур вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Шодизода Парвез, раиси Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мастона Муродзода ширкат варзида кӯдаконро бо фаррӯзи соли нави милодӣ шодбош гуфта шифои комил таманнун намуда тӯҳфаҳои солинавиро тақдим карданд. ҳамзамон 31 декабри соли 2025 дар толори маҷлисгоҳи ҷамоати деҳоти Чинор вохӯрии вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Шодизода Парвез Шодибой бо фаъолони ҷамоати деҳоти Чинор баргузор гардид. Чорабиниро Мастона Муродзода, раиси Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент оғоз намуд. зимни суханронии Парвез Шодизода вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муҳтавои асосии паёми навбатии президенти маҳбуби кишвар маълумот дод. ӯ аз ҷумла афзуд ки паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи ғояҳои баландпояи пурмазмун асос ёфта ҷомеаро ба кору фаъолияти пурмаҳсулу самарабахш даъват менамояд. дар он рушди соҳаҳои мухталифи кишвар баррасӣ ва роҳҳои пешбурди он баён шудааст. паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии кишвар дар ҳақиқат таҳлили вусъатнок ва илман асоснок. паём ин ҳуҷҷат ва амали дастурсоз, раҳнамо ва мушкилкушо баҳри тараққиёти ватан, таъмини зиндагии шоиста баҳри мардуми сарбаланди диёр ва ояндаи дурахшони сарзамини кӯҳанбунёд ба ҳисоб меравад. ҳамзамон чунин мулоқот дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умуми рақами 31 ҷамоати деҳоти Хурмӣ баргузор гардид. Парвиз Шодизода вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳангоми вохӯрӣ бо интихобкунандагонаш оиди паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон афзуд ки мардуми шарифи Тоҷикистон ки дар 34 соли сипаришуда рӯзҳои бисёр сахту сангинро бо сабру таҳаммул ва бо иттиҳоду сарҷамӣ паси сар карданд, қудрату имкониятҳои азими созандагӣ доранд ва маҳз ҳамин нерӯи азиму созандаву ободгар фардои дурахшони ватани азизамонро таъмин месозад. ин қарзи милливу имонӣ ва вазифаи инсониву шаҳрвандии ҳар яки мост. гузориши Майсара Тилоева ва Талабшоҳ Тошев. дар пайравӣ аз сиёсати инсондӯстонаву хайрхоҳонаи пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси муаззами ҳизби халқи демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири дастгирии оилаҳои ниёзманди ҷомеа, аз ҷумла шахсони яккаву танҳо ва маъюбону ятимон пайваста кӯмакҳои худро дариғ намедоранд. чунин иқдом аз тарафи Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент сурат гирифт. дар арфаи соли нави милодӣ ба ашхосони маъюб ки дар ҷамоати деҳоти Соҷина ва ҷамоати деҳоти Амондара иқомат доранд аробачаҳои маъюбӣ тақдим гардид. Парвиз Шодизода, вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар суханронии шодбошии хеш афзуд ки шахсони ниёзманд, аз ҷумла оилаҳои ниёзманди ҷомеа, шахсони яккаву танҳо ва маъюбону ятимон таҳти сарпарастии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд ва нисбаташон чораҳои амалӣ андешта мешавад. бигзор соли нав ба ҳамагон иқболи наворад. гузориши Майсара Тилоева ва Талабшоҳ Тошев. вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Миршакар Ҷалолзода аз бинои кумиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ва рафти фаъолияти кормандони он шинос гардид. чӣ тавре ҳамагон медонем, имрӯзҳо дар саросари кишвар вохӯрии вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба шарҳу тавзеҳи паёми пешвои миллат баргузор гардида истодааст. дар шаҳри Панҷакент низ чунин вохӯриҳо ҷараён дошта, вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ Миршакар Ҷалолзода ба шаҳри Панҷакент барои вохӯрӣ бо интихобкунандагонаш ташриф оварда буд. дар рафти ин сафар Миршакар Ҷалолзода ба идораи Кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент рафта аз шароити коргарони ҳизб дар он ҷо дидан намуд.
او را مراد شکرزاده معاون رئیس شهری پنجکند همراهی نمود. سرول ایشان از تالار کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکند دیدن نموده از داشتن چنین یک تالاری بر هوا به رئیس حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکند مستانه مرادزاده ابراز اندیشه نمود. سپس میرشکر جلالزاده به اتاقهای کاری کارمندان کمیته اجرایی شهری رفته با ایشان هم صحبت شد و از وضع کاربری آنها دیدن نموده برایشان در سمت فعالیت من بعد بردباری ها تمنا نمود. او قید نمود که داشتن چنین یک شرایط کاری از غمخوری های رهبریت دولت گواهی داده ما را ضرور است که جواباً به این مهربانی ها در سمت فعالیت خود کاربری نموده بهر پیشرفت و آبادانی دولت عزیزمان کار و فعالیت نماییم. گزارشی مرتبه رحمان و شاه حسین صالحов. ادامه برنامه اطلاعاتی پیغام. در کارخانه مشترک زرافشان نتیجه های سال 2025 جنببست گردیده. برای سال 2026 نقشه وظیفه ها معین شدند. متوجه باشید به گزارش دیگری برنامه. هیئت راهبری متخصصان و کارگران کارخانه مشترک تاجیکستان و چین زرافشان سال 2025 را با نشاندادهای نظررس استحصالی در رشد صنعت کوهی و معدن کشور جنببست کردند. در کارخانه مشترک زرافشان نتیجه های جنببست فعالیت در سال 2025 در تالار زیبای منقش با رمزهای سالینوی آرا یافته کارخانه ضمن یک جماعت با شکوه ماموریت و کمیته اتفاق کسبه تحلیل و بررسی گردیده نقشه ها برای سال 2026 مشخص و معین شدند. سرور کل کارخانه مشترک زرافشان اویان لوناو در آغاز حاضرین و مردم تاجیکستان را با سال نو میلادی 2026 صمیمانه تبریک نموده همزمان اظهار داشت که محض با اقدام راهبران دو کشور دوست فعالیت استحصالی کارخانه مشترک زرافشان سال تا سال گسترش یافته با مقصد سهم گذاشتن در تطبیق برنامه سالهای 2022 2026 سالهای رشد صنعت دوام سال 2025 نقشه استخراج و کارکرد طلا نقره مس بر زیاد اجرا گردید و در سال نو این نشاندادها باز هم زیاد خواهد شد. معاون یکم رئیس شهر پنجکند صبرجان صابرزاده جامعه مهنتی کارخانه را از نام رئیس شهر پنجکند محترم عبدالخالق خالقزاده با مناسبت سال نو میلادی 2026 شادباش گفته همزمان تاکید کرد که راهبریت کارخانه در پرتو نشاندادهای پیام پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان برای نصب خطهای معاصر استحصالی تأسیس جایهای نوی کاری پرداخت مبلغ‌های بودجه استقبال سزاوار 35مین سالگرد استقلال دولتی با دستاوردهای نظررس صنعتی تدبیرهای سازنده می‌اندیشم. ضمن ارائه پیام سال نوی رئیس کمیته اتفاق کسبه کارخانه مشترک زرافشان فتحالله رستموف با حاضرین اطلاع داد که سال 2025 از طرف کمیته اتفاق کسبه در همکاری و همبستگی با ماموریت کارخانه جهت فراهم آوردن شرایط‌های مساعد کار و استراحت، تبابت سالمگردانی کارگران، تامین دستگیری‌های اجتماعی، کارهای معین انجام یافته. این روند در سال نو 2026 با مرام ادامه می‌یابد. برای اشتراکچیان جمع‌آمد سالانه ادانه درباره فعالیت استحصالی کارپراتسی صنعت کوهی زیجین جمهوری مردمی چین در داخل و خارج کشور از جمله نقش تکنولوژی آن در رشد استحصالات کلانترین کارخانه صنعت معدن‌های قیمت‌بهای زیرزمینی جمهوری تاجیکستان کارخانه مشترک زرافشان فیلم مستند نمایش داده شد. در ادامه برنامه ادانه بازی لاتاریا خیلی شوق‌آور جریان گرفته به غالبان تحفه‌های پولی تقدیم گردید.
ба дарёфти шоҳиҷоизаи ин бозии идона корманди кумитаи иттифоқи касаба Дилором Набиева шарафёб шуд. тадбиргирандагони кӯдакистони Бунавша, санъаткорони коқи фарҳанги корхона бо пешниҳоди барномаи дилнишини адабию мусиқӣ, қироати шеърҳо, иҷрои рақсу сурудҳо ба забонҳои тоҷикию чинӣ, табрику ҳадияи халташаҳои солинавӣ, бобои барфӣ ба кӯдакон, маҳорати суханварӣ ровиён Гуландон Маҳмудова ва Маҳинабону Неъматуллоева табъи ҳозиринро шоду масрур гардониданд. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Исмоилҷон Холов. барномаро идома медиҳем. дар доираи чорабиниҳои соли навии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент бо иштироки намояндагони мақомоти маҳаллӣ дар қисмҳои низомии шаҳри Панҷакент чорабиниҳои соли навӣ баргузор шуданд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши ҳамкорони мо. дар рӯзҳои таҷлили соли нави милодӣ 2025 аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент барои баландбардоштани нақшу мақоми нерӯҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва марзбонон тадбирҳои мушаххаси идона амалӣ гардид. дар заминаи таҷлили соли нави милодии 2026 бо иштироки муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Сабурҷон Собирзода ва муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукрзода дар қисми низомии 05-170 вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон мустақар дар шаҳри Панҷакент ва қисми сарҳадбонӣ 0203 Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент мулоқоти суҳбатҳои идона баргузор гардид. аз тарафи намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба афсарону сарбозони ин қисмҳои низомӣ тӯҳфаҳо тақдим гардид. таъкид шуд ки дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат муҳтарам Имомалӣ Раҳмон қисмҳои низомӣ таҳти назорат ва ғамхориҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент қарор доранд. ҳамзамон барои афсарону сарбозон дастурхонҳои пурнозу неъмати идона таҳия гардида. мавриди зикр аст ки дар қисми низомии 05-170 ҳамаи афсарону сарбозон мавриди таваҷҷӯҳ ва ғамхории навбатӣ қарор гирифта дар навбати хеш онҳо барои чунин таваҷҷӯҳ ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент арзи сипос карданд. дар қисми сарҳадбонӣ 0203 Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент мулоқоту суҳбатҳои муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Сабурҷон Собирзода, муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукрзода бо ҳайати афсарону марзборон хеле самимӣ ва идона сурат гирифт. ба ин қисми низомӣ низ як миқдор маводи хӯрока ва дигар тӯҳфаҳо тақдим гардида дастархони пурнозу неъмат ороста шуд ки аз ин тадбир роҳбарияти ин қисми низомӣ сарфарозии хешро баён карданд. барои иштирокчони ин чорабиниҳо аз тарафи аҳли фарҳанги шаҳри Панҷакент барномаи консертӣ намоиш дода шуд. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Исмоилҷон Холов.
ба муносибати соли нави мелодии 2026 раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент Облуқул Ризоев 16 нафар собиқадорони касбу кори гуногунро аёдат намуд. дар партави дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти эҳтироми калонсолон ва кӯмак намудан ба оилаҳои эҳтиёҷманд аз ҷониби шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат пайваста бо масъулияти баланд дар остонаи ҳар як ҷашну маросим саховату мурувват нишон дода мешавад. раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент Облуқул Ризоев дастуру супоришҳои роҳбарияти кишварро сармашқи кори худ қарор дода собиқадорони касбу кори гуногуни шаҳрро аёдат ва эшонро бо соли нави мелодӣ шодбош гуфта ба онҳо тӯҳфаҳои молиявӣ тақдим намуд. дар аввал раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат аз ҳоли собиқадор Бутаев Бобомурод дидан намуда аз номи роҳбарияти шаҳр ва шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат соли нави ӯро табрик намуда ба ӯ саломатии бардавом таманно намуд. Бутаев Бобомурод низ дар навбати худ бо шукргузорӣ аз ободониву озодии Тоҷикистони азиз дар ҳаққи роҳбари давлат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ва шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат дуои нек намуда соли навро ба ҳамагон таҳният гуфт. он тоза ба ҳоли зиндагонӣ дай шуд. он мурғи тараб ки буд номаш Шубоб афсӯс надонам ки кай омаду кай шуд. ман 6 аспа пир кардам. акун аспи ҳафтуми бодпоба савор шуд. он тараф бо худоба. ман пеш аз ба роҳбарияти ҳукумати шаҳр бо сардори Абдухолиқ Холиқзода раиси ветеранҳо миннатдорӣ баён мекунам ки ҳамеша ғамхори пиронсолон хабаргирони пиронсолон аҳволи мо хабар мегиранд. беҳад мо миннатдор ҳастем. инчунин маъюб ашуру ва додарои низ мавриди аёдат қарор гирифта ба ӯ мукофоти пулӣ супорида шуд. Облуқул Ризоев ӯро бо соли нави мелодӣ табрик гуфта қайд намуд ки маъюбону оилаҳои ниёзманд ҳамеша таҳти ғамхории давлату ҳукумат қарор дошта эшон аз мадди назар дур нахоҳанд монд. додарои ба рӯи ғамхориву дастгирии ҳамешагӣ ба раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ва Облуқул Ризоев изҳори миннатдорӣ намуда барояшон дуои нек намуд. ҳамзамон Султонов Абдураҳмон собиқ корманди корхонаи давлатии фаръии хоҷагии манзилию коммуналӣ низ мавриди аёдат қарор гирифта ба ӯ барои меҳнати пурсамар ба халқу диёр изҳори миннатдорӣ баён гардид. Олимов Ҷумабой, Раҳмонқулов Карим ва дар умум 16 нафар собиқадорон беморони бистарӣ маъюбон аз ҷониби раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент Облуқул Ризоев мавриди аёдат қарор гирифта ба онҳо мукофоти пулӣ тақдим гардид ва барояшон дар соли ҷадид саломатӣ хонаи обод ва дили шод таманно гардид. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳсайн Солеҳов. фаъолияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиши мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент дар соли 2025 зимни маҷлиси васеъ таҳлилу натиҷабардорӣ шуда нақши вазифаҳо барои соли 2026 муайян шуданд. дар толори хурди кохи фарҳанги ба номи Олим Бобоеви шаҳри Панҷакент фаъолияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиши мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар соли 2025 таҳлилу натиҷабардорӣ гардида барои соли 2026 нақшаҳо мушаххас шуданд. дар ин ҷамъомад аз тарафи намояндагони кумитаи бахши ҷавонон ва варзиш пиромони фаъолияти солонаи онҳо гузориши муфассал пешниҳод гардид. мавриди зикр аст ки дар маҷлиси ҷамъбасти бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакент намояндаи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Раҷабзода
оятулло ширкат варзида андешаву мулоҳизоти хешро пиромуни амалӣ намудани дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам имомалӣ раҳмон ки дар паёми имсолаи хеш ба маҷлиси олии кишвар ироа намуданд бори дигар таъкид кард. оятулло раҷабзода ба ҳозирин иттилоъ дод ки воқеан имрӯз нерӯи ҷавонон барои ҷомеаи тоҷикистон хеле муҳим аст ва пешвои миллат ба ин нерӯ ҳамеша такя мекунанд. ӯ андешаву мулоҳизоти хешро дар бораи фаъолияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакент баён кард ва ҳамзамон нақшаи вазифаҳои соли 2026-ро дар заминаи нақшаи кории кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳозирин пешниҳод намуд. муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукрзода зимни суханронии хеш бори дигар таъкид намуд ки воқеан аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент фаъолияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиш таҳти назорати доимӣ қарор гирифта мо тасмим гирифтем ки дар соли 2026 низ барои наврасону ҷавонони шаҳру деҳоти Панҷакент шароитҳои мусоидро ҷиҳати баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ ташкили мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ фароҳам орем. дар хотимаи ин ҷамъомади ҷамъбасти солона Мурод Шукрзода бори дигар таваҷҷуҳи иштирокчиёни онро ба иҷрои дастуру супоришҳо махсусан нишондодҳои паёми навбатии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ки санаи 16 декабри соли 2025 ба маҷлиси олии кишвар ироа намуданд ҷалб сохт ва итминон ҳосил намуд ки ҷавонони Панҷакенти бостонӣ дар татбиқи ин нишондодҳо саҳми арзандаи хешро мегузоранд. дар ин маҷлиси солона барои соли 2026 нақшаҳо тасдиқ ва вазифаҳои ҷавонон муайян шуданд. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Исмоилҷон Холов. бинандагони азизу арҷманд, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, саломату пирӯз бошед.